дар ҳавзаи интихоботии рақами 5 шаҳри Бухтар 10 нафар ҷавонон бори аввал рай доданд. роҳбарияти вилоят ҷавононро гулу китоб дод. ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон барои бунёди ҷомеаи демократӣ ва ҳукумият овози худамро додаам. дар ҳавзаҳои марказии шаҳри Бухтар субҳи барвақт ҳузури зиёди овоздиҳандагон мушоҳида шуд. аксар инҳо кормандони идораҳои давлатӣ буданд, аммо дар нисфи рӯзӣ аллакай ҳавзаҳо кам одам шуданд. дар ин ҳавза нозирон аз Қазоқистон ҷараёни интихоботро назорат мекунанд. дар вилояти Хатлон 252 номзад ки 71 нафарашон зан ҳастанд, барои курсиҳои маҷлиси вакилони шаҳру навоҳӣ, ҷамоатҳо ва маҷлиси намояндагон рақобат мекунанд. бояд 67 нафари инҳо интихоб шаванд. дар ҳудуди вилоят 14 ҳавзаи якмандатӣ аст. давоми рӯз чунин лаҳзаҳо ҳам буданд. салом алейк бародар. бародарҷон мебахшед чанд кас овоз дода? Айдан дукас. Дукас аз ким ки? Ай ховарам айдан. ин саҳнаҳо дар яке аз ҳавзаҳои интихоботӣ дар шаҳри Бухтар дар ҳузури нозирону масъулони ҳавза сабт шуданд. Якҷоя партоин? Апа ҷон шумо дахола накунед. Як театр партоин апа? Астани чанд кас партоед шумо?